ассалому алайкум бародарои аҳли ислом ва бародарои ҷон. Ман миннатдорам ки шумо дастгирӣ мекунед канали моро ва лайкҳои худтонро мемонед ва фикрҳои худтонро дар комментария менависед. ҳазор раҳмат барои дастгиритон ва гуфтаниам бародарои ҷон ки имрӯз яъне имрӯз 18 марти 2022 соат ба вақти Москва 11:38 ва курси имрӯзаи мо бародарои ҷон 1000 рубли русӣ 125 сомона 31 дирам 35 дирам аст ва доллар бошад $9 66 сент аст. курси туркӣ бошад 142 лира аст 76 копейки туркӣ ва курси узбекӣ бошад 109,040 сомонии узбекӣ. худованд ҳар яки шуморо нигаҳбон бошад бародарои ҷон. ҳатман лайка межиқем, лайка айсад боло кунем бародарои ҷон, чунки дастгирии канали мо яъне ки беҳтар шаваду ва тез ман ҳар рӯза ро партоям. раҳмат. худованд ҳамаи шуморо нигаҳбон боша бародарои ғариби ҷон.